ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 3 ноябри соли 2025 сол мо дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, гардиши Ленинград фабрикада қарор дорем. Шумо дар як квартираро пешниҳод мекунам. Бениҳоят нархи зур, ремонтош зури бадай. Худо хоҳад кадомитон соҳиби хона мешавад бачаҳо азиз. Нигоҳ кунед. Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, гардиши Ленинград фабрикада қарор дорам. Як хонагаи масоҳаташ 35 метри квадрате бачаҳо азиз, бо ремонти дараҷаи олӣ, назди маршрути 41, 45, 48 ҳамин территорияда мегзара мега. Хона дар лаби роҳи Калон, наздики мактаб, садик, масҷид, поликлиника, коллеҷи тиббӣ, зали варзишӣ, аптека, ҳама чӣ ҳастай. Ремонт бо дараҷаи олӣ, 35 квадратный метр, як хонага дар соколни этаж. Соколни этаж як хонага дӯстон 35 квадратный метр. 210 000 сум нархаш. Нархи зур, варианти бениҳоят зур дӯстони азиз. Рақамҳои соҳибхонаро мегзорум дар рӯи экран. Фақат аз нӯми канали Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат кунед, рафта аз пеш бинен, бигирен, зиндагиро сар кунед. Фақат сума меспорен, даромада зиндагӣ мекунем бача азиз. 210 000 сомонӣ. Территорияш зурай бачако. Наздики хоб ҳамин хона таги домда маршрути 41, 45, 48 мегзара. Пеши хонада мактаб, масҷид, садик, бозор ва дигаро ҳамаш ҳастае. 210 000 аз номи канали Саудо ТВ занг занен, рақамҳои соҳибхонада. Баъдан дӯстон барои реклама, WhatsApp барои реклама рақамҳои маҳай. Чизе ки дорен дар WhatsApp ма бо рӯй кунен, ма рекламаш мекунам, фурӯшта мегзорум. Дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Чӣ савол оиди ҳамин хона дорен, соҳибхона қатъи маслиҳат кунен. Мо фақат дӯстон навор мекунем, шумо тамошо мекунен, интихоб мекунен, мехарен. видеое ки мегзорум як талайк монен, дар каналам подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошем бачако азиз.